имрӯзҳо дар миқёси ҷаҳон алахусус дар ҷумҳурии мо пандемияи коронавирус думан паҳн намуда моро дучанд муаззаф мегардонад ки чун ҳарвақта сарҷаму муттаҳид ва зираку ҳушёр бошем, неъмати бузургтарини арзишҳои инсониро боло бардошта онро аз даст надиҳем. дар чунин шароит дастгирӣ намудани ниёзмандон бахусус табибоне ки рӯзҳои ҳассос ба табобати беморон машғуланд амали неку савоб арзёбӣ мешавад. бо мақсади дастгирӣ кардани табибоне ки шабонарӯзӣ ба табобати беморон машғуланд аз тарафи раиси вилояти Хатлон Қурбон Акимзода ба беморхонаи сироятии шаҳри Кӯлоб ва беморхонаи марказии ноҳияи Кӯлоб ҷамъ ба 117 нафар табибон маводҳои узуқавурӣ аз қабили орд, равған, биринҷ, картошка ва пиёз расонида шуд. ман Давлат Ҳусайн, муовини сартабиби беморхонаи марказии ноҳияи Кӯлоб. оид ба корҳои табобатӣ. ба ҳамаи мо шумо маълум аст ки муддати чанд вақт аст ки бемории коронавируси нави COVID-19 тамоми кишварҳои оламро ба ташвиш овардааст. имрӯзҳо ки дар ҷумҳурии мо низ ин бемории COVID-19 ба қайд гирифта шудааст, мо кормандони тибро водор мекунад ки дучанд меҳнат заҳмат кашида аҳолии кишварро аз ин вабои аср эмин нигоҳ дорем. ман ҳамчун муовин, ҳамчун табиб аз ҳамаи шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон хоҳиш ва илтимос менамоям ки ҳатман гигиенаи шахсиро риоя намоянд, ба кӯча мебароянд, ҳатман ниқобҳоро пӯшанд, дар ҷойҳои серодам ҷамъ нашаванд. аз ҳамин лиҳоз боз як бори дигар аз тамоми мардуми кишвар ин хоҳиши худро эълон менамоям ва имрӯзҳо ки тамоми табибони беморхонаи ноҳияи Кӯлоб ба беморони гумонбар ё гӯем ки гумонбари бемории COVID-19 дар мо бистарӣ мебошанд, тамоми шароитҳоро фароҳам оварданд ки ягон танқисӣ накашанд. мо кормандон аз кӯмаки ҳаматарафаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, вазорати тандурустии ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳукумати вилояти Хатлон миннат дорем. имрӯзҳо чӣ хеле ки ба ҳамаи шумо маълум аст, кӯмаки башардӯстонаи раиси вилояти Хатлон ба мо, ба кормандоне ки дар карантин қарор доштану бо беморон сару кор доранд, расонида истодааст. як бори дигар аз номи ҳамаи кормандон, аз номи маъмурияти беморхона ба раиси вилояти Хатлон, ба ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон миннатдории хешро баён менамоям ва изҳор медонем ки ба ин бемориро аз ҷумҳурии Тоҷикистон нест менамоем. табибон ва ҳайати кормандони беморхонаҳои шаҳру ноҳияи Кӯлоб ҳамеша тибқи ҳидояту супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси вилоят муҳтарам Қурбон Акимзода фаъолият намуда истода барои чунин ғамхориҳои пайваста сипосгузоранд.